чемпионати Тоҷикистон оид ба пауэрлифтинг миёни ҷавонон, хурдсолон, собиқадорон ва бонувон дар толори варзишии Тоҷвард барпо гардид. аввалин коре ки мо кардем суҳбат бо ин дустуруяк дар мавриди таассуроташ аз ин мусобиқа буд. Мо фақат баландгӯякро ҷонибаш дароз кардем ва ӯ бо чунин ширинзабонӣ рӯҳияи моро болотар бурд. من از افغانستان هستم. باز در تاجیکستان زندگی میکنم. خوارم صنف 4 است. ما هم صنف 1 هستم. باز اچم ورزشکار است. میره مسابقه در اشتراک میکنم. ما هم در مسابقه اشتراک میکنم. اچم به ما پیسه میاره که ما چی شویم؟ میلیونر شویم. حالا دو تا دیگهش مانده. یکی گرود میگن، یکی از زمین قبله میکنه تیرگ است. اونو را پرزیدنت را زدیم. حالا هنوز معلوم نیست که من جای چندم میگیرم و چی میشم، جایزه میدن، چی میدن. инҷо аз тамоми минтақаҳои тоҷикистон вазнабардорони шинохта ва таҷрибадорони ҷавонони нав ворид шуда ба хотири чемпион шудан ва мавқеи худро дар радабандӣ беҳтар намудан омаданд. қаблан варзишгарони ин самт ташнаи баргузории мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва дар умум барпошавии дилхоҳ мусобиқа буданд, аммо шароитҳо барои баргузории мусобиқа он қадар хуб набуд. имрӯз бошад соле аз 2 то 3 маротиба мусобиқаҳои гуногун барпо мешавад. имрӯз мо ба гӯши худ гирифтем ки як мусобиқаи пауэрлифтинг гузаронем дар ҷумҳурии Тоҷикистон. аз вилояти Суғд имрӯз варзишгарон омаданд, аз вилояти Хатлон, аз шаҳри Душанбе, байни бонувон, байни ҷавонон, байни собиқадорон, байни аз 50 сола боло имрӯз дар ин варзиш ҳама каса иштирок доранд. шумораи умумии иштирокчиён медонед чӣ қадар аст? зиёда аз 60-70 нафар зиёда ҳастанд. бонувон қариб зиёда аз 15 нафар ҳастанд. ҷавонон қариб як 30 нафар ҳастанд. собиқадорон ҳастанд ки инҷо мисол 50 сола боло ҳастанд ки як вазмҳои мебардоранд ки мақсад мардум дар ҳайрат мемонад. аз бардоштани сеҳарбаи станови тяга мегӯям аз 50 сола боло ҳастанд. вазми 250 килограмм, 260 килограммро бардор мекунанд. беҳтарин аҳсан барои инҳо. воқеан иштироки бонувон аз минтақаҳои дурдасти Тоҷикистон, намояндаи Федератсияи Россия ва намояндаҳои мамлакати Афғонистон ки муқими Тоҷикистон ҳастанд ва рафти мусобиқа шукӯҳи дигар мебахшид. Мариям Ҳакимӣ, Юлия Макарова, Саодат Малалай ва дигарон аз зумраи он бонувоне буданд ки бо рекордҳои худ мардумро ба ҳайрат меоварданд. имрӯз дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба пауэрлифтинг иштирок мекунам. мусобиқаи гузашта оид ба пауэрлифтинг моҳи июнь дар шаҳри Душанбе ман ҷои якум гирифтам. имрӯз пауэрлифтинг 3 ҳарба мусобиқа мешавад. баъди 1 ҳарба приседание нишастаи стан ҳозир ман якум. еще 2 машки дигар монд. ман зиёд машқ кардам, умед дорам ки якум мегирам ва дастгирӣ зиёд, инҷо дӯстон, шинос зиёд. ман хохонам бо ҳама иштирокчиён муваффақият. مسابقات فعلا امروز در مسابقه جمهوری پاورلیفتینگ اوپن است اشتراک کردیم که پاورلیفتینگ شامل 3 بخش است که پریسیدانیا، ژملیاش و تیاگ است و در این مسابقه از کشور روسیه، از این کشور تاجیکستان و ما از افغانستان اشتراک کردیم. دیگه خوشبختانه مسابقه خوب بود. اما 8 نفر تقریبا ما از یک فامیل اشتراک کرده بودیم. همه نتیجه خوب گرفتن
و دیگه قبلا هم در مسابقات نمی جمهوری شهری کشور تاجیکستان اشتراک کردیم. خوشبختانه همیشه جای یکم گرفتیم دیگه. اشتراک و هنرنمایی سابقه‌داران این نوع ورزش مخصوصا رکوردهای به میان گذاشته سابقه‌داران تا 40 ساله و از 50 بالا شیرین‌ترین مرحله برگزاری مسابقه بود. میرخودی عبدالصمدوف، رستم طاهیروف، عظمت پیرمتوف، احتم سنیف و شمس‌الدین میرزایف با برداشتن وزن‌های گوناگون هر دم مخلصان را از پای می‌خزانیدند. سه سال اخیر که این نماد ورزش خیلی بالا رفته است، دستگیری کرده هستند از تمام جو. از همون امتیازهایی که دارد باور داره که میان خود رقیبان خود غالب میشوید؟ نه، من حسابی کمتر گفتم که آسیب دارم و از این حساب کمتر این دفعه کمترم، برای همون من پیش یک نفر هست. Участвую в данном чемпионате буквально второй год, буквально только начал 1,5 года заниматься, профессионально именно, и думаю, хорошие результаты показал на этот второй год. А сейчас, наверное, мне скажут, какой рекорд, но рекорд был побит сегодня, да, потому что летом я занял первое место тоже, да, именно по троеборью, конкретно около 580 килограмм поднял в общем зачете. Сегодня у меня где-то около 630 килограмм. дар ин мусобиқа варзишгарон аз се навъи рақобат ё худ сеҳарба, шиштан бо вазна, ёзидан бо даст ва бардоштани вазна дар зиёда аз 10 вазн миёни худ рақобат менамуданд. сараввал мубориза барои ба даст овардани имтиёзҳо тариқи дархост аз навъи шиштан бо вазна дар рақобати кушода миёни бонувон сурат гирифт ки зиёда аз 10 нафар хонум аз минтақаҳои тоҷикистон ва аз афғонистону россия миёни худ мубориза бурданд. саодат малалай خانم از افغانستان که طی چند سال اخیر در کشور ما تمرین میکند در وزن 57 کیلو در عموم در هر سه رقابت ها 257 تا از 150 امتیاز به دست آورده مقام اول مسابقه را میان بانوان مال خود نمود. دیگه مجموعاً در وزن 57 مثلا ما اشتراک کردیم در مجموع امی سه بخشی که ما وزن زدیم پرزیدان اوتیاگ جمعیت تقریبا 257.5 کیلو وزن زدیم، یعنی خوب بوده. اگرچه ما بوکس و جدا مشق میکنم، پاورلیفتینگ بسیار مشق نمیکنم، یعنی بدون آمادگی ما آمدیم. یولیا مکارова намояндаи мамлакати Россия низ ҳунарнамоӣ хуб дошт, вале шумораи имтиёзҳояш дар қиёс бо Саодат хеле кам буд. дар се ҳарба ин хонум ба гирифтани 177 аз 150 хол муяссар гардид ки нисбат ба Саодат 100 имтиёз камтар аст. аммо Юлия дар вазни худ яъне 52 кило аз ҳама натиҷаҳои беҳтарро нишон дод ки ӯ низ ба гирифтани медали тилло мушарраф гардид. озер баромади мо тамом шид, се ҳарба тамом. اگر حساب از سی خربا میکنیم من یکم در کاتگوری گرفتم. نو این سبک نبود برای که من گفتم که соперница قوی است از افغانستان دختران از تاجیکستان هم در پریز نشسته هستند امروز 65 کیلو، لیکن تяга من امروز 70 کردم، رکورد ما 80. Вот, ну 70 کفایه بود برای جای یکم.
зинат саодат ҳамон дустуруяк ва хурдтарин вазнабардори мусобиқа ки дар вазни 47 кило баромад мекард бо ба даст овардани 70 имтиёз мавқеи сеюмро сазовор гардид. ҳангоми ӯ болои мавқеи сеюми суфраи ифтихорӣ баромад, ашки чашмонаш манъ намешуд. баъдан гуфтанд ки ӯ аз ин мавқеи худ норозӣ аст. дар рақобатҳои кушоди миёни мардон воқеан муборизаҳои беамон буд. вазнабардорони вазни 66 то ҷамъи 120 кило миёни худ рақобат намуданд. бояд бигем ки яке аз пуршиддаттарин рақобатҳо маҳз дар ҳамин ҷо сурат гирифт. рекордсмени варзиши вазнабардории тоҷик давлатманд одинаев бо бардоштани 280 килограмм вазна дар нави шиштам бо вазна ҳамаро дар ҳайрат афтонид. инаш ба қавли дарди бахайр ӯ боз дар нави бардоштани вазна барои бардоштани 300 килограмм кӯшиш кард, аммо муваффақ нашуд. вале дар кӯшиши дуюм 290 килоро бардошта буд ки ин ба даҳони кӯдак осон аст. дар умум имрӯз рекордҳои зиёд иваз карда шуд. командаҳои минтақаҳои Панҷакент бисёр баромади хушрӯкарам, бисёр баромади навз. Инчунин ду варзишгарони калонсолони мо ду рекорди нав гузоштанд. дар ин баробар Ойбек Бердимуротов аз дастаи Панҷакент рекорди худро дар варзиши мазкур дигар намуд. ӯ дар вазни 66 кило рақобат мекард ва бо ин вазни кам доштанаш ӯ дар бардоштани вазна 200 килограмм бардошт ки дар ёзидан бо даст 130 килограмм ва дар шиштан бо вазна 180 килограммро бардошт ки ин барои вазни 66 кило дар кишвар рекорд ба ҳисоб меравад. якта зози аз вилояти Суғд ҳастааст. ҳозир рекорди худашро бисёр беҳтарин зад. дар вазни 66 килограмм 172 килограмм жим бардошт. Ойбек, агар хато накунам. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба пауэрлифтинг баромад карда истодем. ма вазни 66 килои байни калонсолон баромад карда 180 килограмм натиҷа нишон додам. мо дастаи Панҷакаи 11 нафар бо роҳбарии Самаду Миршод омадагӣ мусобиқа хеле хуб гузашта истодааст. дар рақобати миёни собиқадорон зиёд лаҳзаҳое буданд ки тамошобинонро ба ҳайрат меоварданд. махсусан ҳунарнамоии Маҳмадулло Холназаров ки баъди ҳар бардоштани вазна аз ҷониби мухлисон ва иштирокчиён бо кафкубиҳои баланд дастгирӣ карда мешуд. гап сари он буд ки Холназаров синни солаш ба 61 рафтааст, вале то 150 кило вазнаро мебардошт. дар ин синни сол ки вазни вазмин ки мевардорам, ино барои ҳамин хурсанд ҳастанд. ман мефахрам, ман эҳтиром ки мекунам, ман мефахрам ки ино моро эҳтиром мекунанд. ба ин мо ҳам хеле хурсанд ҳастем. хуб, мусобиқаи имрӯза дар кадом сатҳ баргузор шуда истодааст? дар сатҳи баланд. мусобиқаи ҳозир ки мози баромад мегӯем дар сатҳи баланд аст ки
яке приседанию тягал землёжа аст. Хеламо мефахрем. дар асл ҳунарнамоии собиқадорон ва вазнабардорони синни солашон аз 50 боло нисбати ҷавонон ширинтар сипарӣ мешуд. Ну, смотрите, мы ветераны, мы стараемся как бы не отставать от молодежи, да, потому что у молодежи еще много времени впереди. А у нас, как бы, видите, мы уже ветеранами выступаем, но стараемся еще и с молодыми выступать наравне. Но все-таки молодежь, они растут, да, и дай бог им тоже дорасти до наших лет, чтобы они тоже занимались этим спортом, чтобы они поддерживали здоровый дух в своем теле, чтобы выступали за Таджикистан, а также чтобы они представляли нашу страну на мировой арене. И, конечно, здесь нужно постоянно тренироваться, заниматься, да, и обязательно слушать тренер, что говорит, обязательно соблюдать все нормы тренировок, конечно, отдыхать, давать разгрузку и, конечно, быть достойным чемпионом нашей страны. И пусть каждый молодой человек, который сегодня выступил, чтобы их ряды пополнялись. Ну и, конечно, мы, ветераны, тоже будем стараться поднимать имидж нашей страны тоже на других площадках, когда нас будут приглашать. Так что и за нами еще, как говорится, есть запал, да, так и для молодежи, чтобы у них был запал, как у них, а мы будем смотреть на молодежь, чтобы быть немного тоже не отставать от них. хулас ҳамин тавр рақобатҳои чемпионати тоҷикистон оид ба пауэрлифтинг дар шаҳри душанбе дар сатҳи қонеъкунанда баргузор гардид. чӣ гуна дар боло ишора кардем, қаблан аз ин навъи варзиш гоҳ-гоҳ мусобиқаҳо ташкил карда мешуд, аммо имсол бори дуюм аст ки варзишгарон ба душанбе меоянд ва миёни худ мубориза мебаранд. пешравии ин намуди варзишро чӣ гуна баҳо метавонед? ман такрор кардам ки ин намуди варзиш 3 соли охир хеле пешравиш хуб аст, оруш карда истодааст, ҷавонҳо шавқманд шуда истанд, баъд хат спонсорҳо пайдо шуда истанд, барои ҳамон ҷавонҳо шавқманд мешаванд. билохира аз ҷониби федератсияи пауэрлифтинги тоҷикистон барои ғолибони мусобиқа медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотирмон супорида шуд. ташкил кардани чунин мусобиқаҳо дар миқёси кишвар роҳе аст то арсаҳои баландтарини ҷаҳон ки ҳоло намояндаҳои федератсияи мазкур бо қадамҳои устувор ба пеш мераванд. бо умеди бурдбориҳои навин ба ҳар яки онҳо барор мехоҳем.